салом алейкум апау харои азиз тамошобинони меҳрубон. имрӯз муроҷиати ман ба он шахсоне ки дар главни ватсапошон, дар главни инстаграм, телеграм ё ин ки ютуб суратҳои мара истифода мебаранд ё ин ки видеоҳои шахсии мара истифода мебаранд. Ман ягон каса иҷоза додагӣ нестам. ин сурати манон, фамилияи ман, паспорти ман. хоҳиш мекунам удалит кунен ва он видеороликчаҳое ки ман корӣ мекунам барои аҳли командам дар группаҳо мепартом, танҳо барои группаи худам, барои командаи худам иҷоза додагим. Ва аз дигар структураҳорам хоҳиш мекунам видеои мара нагирен, скачат накунен, суратҳои мара скачат накунен. Ин меҳнати ман. Шумо суратҳои худтон набунен. Чӣ хеле ки шумо дар болои сартон соҳиб дорен, манам соҳиб дорум. Барои ҳамиқа бо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳаматон видео, суратҳову он бигем ному фамилияи мара аз сайтотон удалит кунен. салом алейкум апау харои азиз тамошобинони меҳрубон. имрӯз муроҷиати ман ба он шахсоне ки дар главни ватсапошон, дар главни инстаграм, телеграм ё ин ки ютуб суратҳои мара истифода мебаранд ё ин ки видеоҳои шахсии мара истифода мебаранд. Ман ягон каса иҷоза додагӣ нестам. ин сурати манон, фамилияи ман, паспорти ман. хоҳиш мекунам удалит кунен ва он видеороликчаҳое ки ман корӣ мекунам барои аҳли командам дар группаҳо мепартом, танҳо барои группаи худам, барои командаи худам иҷоза додагим. Ва аз дигар структураҳорам хоҳиш мекунам видеои мара нагирен, скачат накунен, суратҳои мара скачат накунен. Ин меҳнати ман. Шумо суратҳои худтон набунен. Чӣ хеле ки шумо дар болои сартон соҳиб дорен, манам соҳиб дорум. Барои ҳамиқа бо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳаматон видео, суратҳову он бигем ному фамилияи мара аз сайтотон удалит кунен.